Салом алейкум дӯстон, ина пастелҳои новинка. Номерашон ам ҷаст, кадоме ки заказ кардаем ёки ватсап данависед, нархошон 220 сом, 200 сом, 260 сом, ҳар хеле нархошон дӯстон. Адресшон бозори Коровон, дарвозаи Пажарка, дасти рост, 4 рияд 116 дукон. Ватсапшон ҳастай. Касе ки заказ кардагине да ватсапшон ҳастай, суратшуро мекунад. Касе ки бозор омадане, бозори Коровон, ина занг зан, агар адреса наёбем занг занем. Борушон бисёр пастел доранд, мисол тақсари, пахсари, ҳама чи доранд. Покистони пастели покистони доранд, пастели туркӣ доранд, бисёр чизо доранд. Баъд материал барои чихол, барои болои қолинам доранд, адёл, курпа, ҳама инамуча доранд. дӯстон тамошо кунед, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. чизе ки дар кора дар комментария нависед, ма барои шумо реклама мекунем. дӯстон тамошо кунед, касе заказ кардане ватсапшон нанависам, бо дар таги видео описанида адреса бо пурра менависем. Бозори Коровон, дасти рост, якум Пажарка, дасти рост, 4 рияд 119 дукон. дӯстон пешакӣ ҳаматонро раҳмат барои подписатсия кардан ва лайк мондан. суратҳои тоқашон да ватсап рӯй мекунад. Касе заказ кардане, касе ки омадане бозор, биёяд пеш бинад.